Бародаршонои ман, дӯстдорони Мерседес Бенз, тамошо кунед. Боз ятаи дигар ана звер С класс, бардаро. 221 кузов, полный бодикити 223 кардаган. 89 ҳазор сомон срочный, бардарои ман, аз хер даро. Охири нарх ки мегам, бо хаги мошина. Хуб, солаш 2008, бардаро. Мотор чанд буд? Мотор 5.5, 8 цилиндра. Тонировка ҳуҷҷатҳо то охири сол гуфтем. Мошини Европа, 4 та баллони пачка, 4 дискаи хушрӯ кати. Полный плёнкаи матовый кашидаган, бардаро. Полный плёнкаи матовый. Плёнкаша матовыйша нав кашидаги будам, краскаи худаш мегӯяд сафед аст. Лобовояш трещин дорад, бардаро, лобовояша алиш кардан лозим аст. Лонг аст, бардаро, нависка баллон шошабинед. Шошабинед. Тонировкаш, бардаро, зеркал нест, тонировкашош. Стопоша бинед, чӣ хеле ондагӣ аст. Аз хайр дору, бардаро, 89 ҳазор сомони нархе бинед. 21 бодикити 23. Ҳозир дарши мешавем. Дара калониша нигоҳ кунед, чӣ хеле аст, бардаро, чӣ қадар аст. Дидед, сетах сафед, салонаш ҷигарӣ, ана ақибош сиденьяшам лифт, обогрев, вентиляция доштааст. Навороташ чун даст давош бояд, дарош бояд доводчик дошта бошад, дарош доводчикам дорад. Хуб, Европа гуфтам, бардаро, кожоша инҷа шалиш мекунед, ина инҷа шалиш мекунед, инҷа шалиш мекунед, бардаро, кожоша ду сета кусокаш дозе пушида аст, алиш кардам ба тоғри мегирад. Лобовоя гуфтем, алиш мекунед, якта чекаши гирён аст, 263 ҳазор километр пробег доштааст. Бенеро, мультирул, мошине ки на заводённый, на ходу аст. Хулас, бардаро, бо биёд худатон бинед. Як хелтони аксариятони Мерседесо ки ин мошинаро ҳай мекунанд, бо хушрӯтар мефаҳмам, бардаро, аз мана. Барои бардаро, биёед, бинед, махфуз шуд, диред, ки мошинча 89 ҳазор сом ба нормально аст ё не? Мефаҳмдага, бор комментарий нависед, кунед, чӣ хел аст, арзанда аст ё не мошини мо, чӣ хел аст, бардарҷоно? Фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, бардаро. Бо канали ҳафта Дубай теҷа бошед. Аз канали мо мошини арзон, дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин, бовар дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай бай, бай бай, аст бошед. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Барои ман, дӯстдорони Мерседес Бенз, шумо просто тамошо кунед. Э, мошинчатон наёфтам, ята дигар 212 нол зада, бардор, аз хайр дору. Ӯ 2 WD дастин, солаш 2012, мошин Америка, моторша нав партагидан, бардорои ман, моторои зур, мотораш мегӯянд, ки гарантияш на панав мотор партаган, аз мор гирифта хайку беу мешаду неки, бардоро, моторои чӣ хел гӯям, састияни зур задаган. Барои ҳамин бе камбудӣ, бардоро, ягон дирам расход надорад, гуфта истодам. Хуб, утилизация доштааст, лекин ҳуҷҷат надоштааст. Барои ин, бардоро, 110 000 гуфтам, гуфтем не, арзонтар мемонем, 105 000 сом ба розӣ кардан. Аз хайр дору, бардоро, мошинча ба зеби таъриф карда надорад. Номерошам гуфтам барои шумо, мали подарка не, 10, 10, 10, сета 10 даст, бардоро, номерошам хушрак аст. Марҳамат кани, аз ҷо тамошо мекунем, кани мебинем, кани чӣ бо плюс дорад, чӣ бо минус дорад, бардоро. Марҳамат, диска баллончоша нигоҳ кунед, подкрылкаша хушро маҳкам кардан лозим аст. Боша, нигоҳ кунед, дидед, бардаро, сета 10, камбудишам албатта ки чашма пуштан дар кор нест. Ин инҷа шикастагӣ дорад, стопаш камтаракаш. Салон ҳозир мебинем, кушо. Марҳамат, ҳолати салон, кожаный салон, салонаш хушрӯ дар салони сиёҳ. Хуб, мебельный салон бо подсветкаи салон доштааст, бардаро, подсветка дорад, подсветка дорад, задний дефлектор дорад. Доши кушо, ана сиденье лифт, память сиденье дорад, бардаро. ВИН-код 2012 гуфтан, 2011 моҳи 03, бардаро. Салона нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Охи, мошиншана ки қоидави аст, якта лобовоиш амалиш мекунед. 105 000 срочно, хай, мумкин бо арзонам бояд шавад, бардар. Пробегиша мебинем, чандта гаштаги пробегаш, бардар ҷонои ман, 300 000 гаштаги аст. Хай, бо мотори нав партифтагиам гирифт, инҷо мотораш нав аст. Аз хайр доро, бардарои ман, 212 мепурсед, ана 212 дора стайлинга барои шумо. Баъд беҳад экономичный бас, бардоро. Дальний ба мегӯян 7 литр расход дорад, дохили шаҳрда 10 литр гуфта истодан, бо гарантияш ки ман шарт мекунам, мегӯям. Хайку соҳиби мошина гапашам, бардоро. Марҳамат, фикратон насид, лайка фаромӯш накунед, бо канали ҳафта Дубай чӣ бошед. Бай бай, бай бай. Ана BMW тамошо кунед, бардоро, боз ятаи дигар BMW X6, соли 2011, Европа, мотор 4.4, бензин. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ тонировка ҳуҷҷатош бошад, бардарои ман, 6 моҳи дигар аст. Нархи 135 000 сомон срочно, боз камтар муомила дорад, бисёр не, бардаро. Ҳолаташ хушрӯак, номерош, бардаро, хушрӯ, номерошо бинед, на 01 00 бардаро, подарка. Фарчошо бинед, чӣ хушрӯ, фарои адаптивный лед доштааст, фарои хушрӯ аст. Хулас, нархше, бардаро, нархи 150 гуфта истода будам, гуфтем арзонтар монем, розӣ кардем 135 000 сомон ба. Нигоҳ кунед, Европа, нозада. Ин инҷаш камтар доғ доштааст, чӣ намедонам. Нигоҳ кунед, бардаро, полировка кунед, мумкин хушрӯ шавад. Рафта бошам, нигоҳ кунед. X6. М пакет бардаро, X6 М пакет. Ҳаст харидоро бардарои ман. Ана ин мошинча ки зеби шумо дорад бардаро. Зеби подписчико дорад ин мошин. Салона бинед. Ана ин салонаш, ақибаш бардарои ман. Не, ақибаш ду нафара аст бардаро, ақибаш ду нафара. Шторкачаш инҷош карбон бошад. Ана ин шторкаош бардаро. Ақибаш климат контрол, задний обогрев ҳам дорад. Дидед? Моторшам гирем чӣ хел аст? Ан ин мотораш аст бардаро, мотораш. Эми тоза бошад ба фикрамаку бардаро, иное камтарак фаҳмиданаш чи аст, барои ки ранги дигар эмон намешавад, барои ки нигоҳ кунед. Максималкаш 300, опорни дискош бардаро, суппортош калон, неки опорниш перфорация надоштааст. Стейҷ 2 доштааст ин мошин бардаро, 630 қувваи асп, 630 лошадка доштааст бардаро. Охо, неки бардаро, звер аст, монстр просто. Аз хайр нархаш неки бераҳмона арзон бардаро, 135 ҳазор. Агар ин бошад, агар бардаро бепул аст, хел нарх бовар кунед. Марҳамат харидоро, любителои X6 рафтем бардаро. Лайка фаромӯш накунед. Бардарҷонои ман, Toyota Camry шумо тамошо кунед. Соли 2019 нарха нигоҳ кунед бардаро, нарха. Срочни 180 ҳазор сом бардаро, просто шумо успет кунед. Ана ин мошинчаи мо соли 2019 9 моҳ 10 моҳ тонировка ҳуҷҷат доштааст. Лобовоёш антиблик бардаро. Toyota Camry 6 оригинал аст бардарои ман. Америка нест, Дубай нест бардарҷоно, Европа ҳам нест бардаро, Корея ҳам нест бардаро. Мошин Хитой аст. Сборкаи Хитой, мотор 2 литра, 4 цилиндра бардарҷонои ман. Барои ҳамин нархи беҳад арзон мондем, 180 ҳазор сомон. Пробегаш ҳам кам, 90 ҳазор километр пробег дорад. Харидоро марҳамат кунед, срочни успет мекунед фақат. Нархи зур монда мекунад, диска балончо шунав, кузовошам тоза, ягон ҷош ягон камбудӣ надорад. На хеле не, хушен чӣ хушрак аст. Шинча бай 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 чи аст. Диска балончо шунав. Ҳолати салон, салонаш латта гибдаса, чи холи хушро мекашед. Кожа не, ки салонаш латта. Ана бесключевой доступ, сиденье ручной, кондиционерош ях, 94 ҳазор километр пробег дорад, монитор дорад, обогрев сидений дорад бардаро. Дидед, торпедачош, торпедош, салонош хушрӯ. Чётко неки торпедош бардаро. Старт стоп. Хоб, двухзонный климат контрол. Ошибка умуман надорад. Немитава бро, нормально. Якта кожа надорад, неки наворотош хушрӯ не. Двухзонный климат, старт стоп, калитош ҳам аст, ки хеле простойша. Обогрев сидений. Якта кожа надоштааст, тамом мошинча. Чӣ хел аст бардарои ман, марҳамат фикратонро ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед бардаро, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинчаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 аст мошин сароч. Марҳамат бардарҷоно, боз ятаи дигар электромобил. Электромобил Aion S бардаро. Солаш 2024 моҳи 08 будааст, 30 ҳазор километр пробег кати, ҳолаташ бисёр хушрӯяк аст. Нархаш бошад срочно 145 ҳазор сомон гуфта истодам. Боз муомила доштааст, боз арзон мешудааст бардаро. Тонировка ҳуҷҷатош бошад солона будааст бардаро. Солона тонировка ҳуҷҷат доштааст. Марҳамат бардаро, ина нигоҳ кунед, тоза, хушрӯяк, на панам запас ход 480 километр. Диска балончош нигоҳ кунед, диска балончош ҳам нав сафед ёқ кунам. Мана ин гуфтем Aion S. Аз харидоро бардаро 145 муомила дорад. Як тазарат меонед бардаро, харид 480 бошад, мумкин 400 спокойно гардед. На салоншам нечхе тоза. Ин бардаро такси гаштагӣ нест мошин. Ин мошин бардарҷоно беҳад тоза аст, барои ҳамин қиматтар гуфта истодан рости гап. Пробегашам кам. Бешихи бардаро да таво мошинча хушрӯяк ки мешини. Ку освежитель мебошад. Запахошам дар ин зур аст. Хулас бардаро, шумо биёед, боварӣ дорам ба шумо 100% маъқул мешавад. Савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред бардаро. Чӣ гуфтед? Мошинча мегиред, хизмат мекунад. Азо 80 ҳазор гаштагӣ, 60 ҳазор гаштагӣ не, 30 ҳазор километр пробег катина. Фақат кор рафтагӣ, хона омадагӣ, тамом. Чӣ хел аст бародаро? Фикратон нависед. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаи арзон, дастрас, мошинаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Срочно бай бай бай. Бай аст мошинча просто. Бародарҷоно, тамошо кунед. Боз ятаи дигар BMW GC. Ани BMW мо соли 2018 аст, мотор 2 литра дизел, Корея, лобовой антиблик, 4 диска баллон, 255 ҳазор сом срочный муомила дорад, бо арзон мешавад. Камераи 360 градуса, фарои лед бародаро. Шурак аст, М пакет, оригинал М пакет аст. Тонировка ҳуҷҷатош бошад агар 11 моҳ дигар доштааст. 11 моҳ тонировка ҳуҷҷат ҳам аст бародаро. Диска баллон касаб на. Кузовош тоза. Мошин бародаро ман идеально, стопаш нав аст. Стопаш стопи рестайлинг аст. 0100. Дидед бародаро ина. X-Drive бошад ё не? 520 D. Не, X-Drive набудааст бародаро. 2WD будаст мошинча. 2WD задний ведущий. 2WD бо кам расходтар мешавад агар на. Двигателҳои 2WD ҳам бисёр ҳастанд. Хердоро, марҳамат кунед, хердоро бошед. Срочно муомила дорад, савдо мешавад. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед. Мошинча ки хушбахт аст. Вагон як даст аст. Ана марҳамат, боз яке дигар BMW F10, нархи арзон, нархи дастрас кати бародаро. Нархи беҳад арзон дастрас. Хердоро марҳамат кунед. BMW соли 2014 рестайлинг, мотор 2.0 дизел, Корея. Ҳуҷҷатошо нав гузарондагӣ буданд, солона. 145 ҳазор сомон нарх фиристода буданд, гуфтем не арзонтар мемонем. Срочный барои шумо бародарои ман, срочный, срочный 135 ҳазор сомон мемонем бе савдо, охири нарх. Харидоро марҳамат кунед, варианти хуб, нархи хуб аст. 140, 150, 160 нарх доштан ино. Ана диска баллонош нав, кузовошам тоза, кор надорад кузовош. 2WD не 4WD X-Drive. Ахи боша нигоҳ кунед бародаред. Хушрак аст мошинча. Барои гаштан варианти хуб, расходаш ҳам кам, дизел расходаш бошаду бошад 6 литр, 7 литр дизел расход дорад. Бесключевой доступ, салони ҷигарӣ, кожный салон, кожаҳои салонош хушрӯ, задний обогрев ҳам дорад бародаро, бесключевой доступ, сиденье лифт, память сидений, кожный руль, мультируль, проекция, лобоваяш трещин дорад бародаро, лобоваяш трещин, режим вождения. Ҳолаташ намиқас бародаро, обогрев сидений, монитор, ошибка надоштааст умуман. Ҳаст хердоро бародаро, чӣ хел аст на? Срочно 135 ҳазор сомон ба. Чӣ хел аст бародарои ман? Фикратон несед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Срочно бай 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 аст. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Нархҳои беҳтарин, беҳтарин дар канали мо. Ана боз яке дигар BMW X5 кузови F15 бародаро, соли 2015, мошин Америка, номерош хушрак аст, номерош ҳам подарка, тонировка ҳуҷҷатош бошад агар 10 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат доштааст. Нарх бошад срочно бародарои ман 200 195 гуфта истода буданд, 185 ҳазор сом барозӣ кардем бародаро. Срочно 185 ҳазор сом бе савдо, охири нарх. Мотор бародаро 3.5 3 литр твин турбо мешавад, бензин. Американка, фаршоша нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бародаро. Обвесоша бинед, полный обвесшои М кати бародаро. М пакет аст мошин. Марҳамат, диска баллонош нав, X-Drive бародаро. Боша нигоҳ кунед. X5 F15. Обвесшош неки хушрак аст. Ана обвесош аст. Аз хердоро бародарои ман, ана ин мошинча барои шумо. Оги салон, саломат тамошо мекунем. Диска баллонош нав, бесключевой доступ, бесключевой доступ, сиденье лифт, память сидень дорад, лифту память сидень дорад, ана ҳолати салон, монитор чошо нигоҳ кунед бародаро, монитор чита шуд, обогрев сиденье ақибам дорад, даже панорама, навороташ зуд даст бародаро. Доводчик дошта бошад, не ба фикрам, доводчик не, не доштааст, не, доводчик ҳам доштааст. Дарош доводчик дорад фарқ шудааст. Вин-код ҳатман занед бинед. 2015 гуфтем, 14 моҳи 11. Дидед бародаро, обогрев руля, рулои М задаган, рулчошон хушрак аст. Пробегаш 346 ҳазор километр пробег доштааст. 346 ҳазор километр. Ҳозир калидша биёрем, як бор заводить кунем. Акустикаш Харман будааст, бардар. Харман кардум. Проекция дорад, баъд лобовояш трещин дорад, бардар, неки. Лобовояша алиш кардан лозим аст. Чӣ хел аст, бардаро? Пробегаш неки, бардаро, имон 346 ҳазор километр гаштагӣ будааст. Кам не. Айрабаг ошибка дорад, бардар. Якта айрабаг ошибка дорад, ягон чекош гирон нест. 185 ҳазор срочный, марҳамат, успеть ки. Вин-кода занед, бинидем. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман, марҳамат. Фикротон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали 72 бошед. Аз канали мо боз мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин мошинои хушрӯ метавонед пайдо кунед, тамошо кунед. Срочный, бай, бай, бай. Ҷонои ман, ана ин 07 тамошо кунед, бардаро, 07. Нигоҳ кунед, замин кати яксон аст ин 07. Ин ба бардарои ман хеле ак расход карда, пневмоподвеска установка кардаги буданд. Солаш 2006, тонировка, ҳуҷҷатҳои солона. Нигоҳ кунед, чӣ хел дерзкий часе. Бачакҳои ёш, бардаро, любителои ВАЗ 2107 ҳастед инҷа. Ана ин мошинча барои шумо. 0067 будааст номераш, бардар. Ин пултош кати, бардар, ин хел мекунӣ. Оҳ, бибинед, чӣ хел баланд мешавад. Ана хел мекунӣ, инҷа пешаш баланд шуд. Дидед, бардар, ина пневмош ҳамаш чётко хушрӯ кор мекунад. Ана хел мекунӣ, ба қибошам баланд мешавад. Дидед, бардарҷони ман, нархи беҳтарин монда истодем. Ин нархаш худаш мегӯяд 80 ҳазор сомон ака расход кардагӣ ҳастам, гуфта истодам. Лекин мо, бардаро, барои шумо срочно нарха нигоҳ кунед, чанд пул розӣ кардем. 44 ҳазор сомон ба. Ин ҳамин як соата ки кӯдак бача инҷа мегӯяд, чӣ хеле баланду паст мешавад. Пневмоша бинед, бардарои ман, полный мештаст. Хулас, бардаро, нархи хуб. Мотораш мотори инжектор, мотори худаш гуфта истодам. Ана ин тараф шиба отдельно бо кадом кнопкаи дигараш ки мебардорida ба фикр. Дидед, бардарҷони ман, ҳамаш қоидаи 100% кор мекунад. Харидоро бошед, марҳамат, 44 ҳазор сомон. О, сабвуферо ҳам дорад. О, бача, полный замин бешишт кунем мошин. Медонам, сабвуфер чанд шумо ба нишон тиям ябор. Чӣ мекушед? О, бо пулт кати багажош шуда мештад, бардаро. Ана сабвуферош нигоҳ кунед. Ин пневмоподвес бардаро, 9600 установка карда дода будааст. Ҳамин қариб ки аксарият мошиное ки пневма ки мегардад, бардор, ина ин бардар установка мекунад. Бо салонша тамошо мекунем. Марҳамат, бачаҳо ёш, 44 ҳазор сомон, хушрӯак аст мошинча. Баъд нест. Кани пешак шо кунем. Тахтак шо. Ана. Дидед салончоша. Ва бача. Мешини худ замин бешиштаги барин аст. Подстаканникоша бинед, бароша нигоҳ кунед, бардаро. Бо ин пулт кати заводить ҳам мешавад. Бо старт-стоп доштааст, старт-стоп додаган. Дидед? Марҳамат, ана ин видео барои любителои ВАЗ 2107. Рулчоша бинед, мебельный рулоша бо фигурный кардаган, анатомический. Бо оинаш, бардаро, электропакет даст. Дута оинаш электропакет аст. Чӣ хел аст, бардарои ман, марҳамат кунед. Фикртон ҳатман нависед, бардарҷонон, лайк фаромӯш накунед, бо канали 72 ТЖ бошед. 44 ҳазор сомон. Бай, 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 бай. Ба дӯстон ҳатман равон кунед, бехабар намонанд.